салом бинандагони азиз, барнома ахборо тамошо доред. дар тақдими ман Шалои Гулхоҷа имрӯз 1 сентябр ин мавзӯъро пешниҳоди шумо хоҳем кард. бо садо додани занги аввал дар макотиби Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тағйир додани санаи ҷанбаси таҳсил пешниҳод намуду омӯзгорон аз андешида шудани чораҳои беҳдоштӣ дар муассисаҳои таълимӣ гуфтанд. лицейро бо хлору бо ҳамаи намуди антисептику вай тоза кардан, дуруст кардан. вокуниш ба ҳаводиси Афғонистон дар ин сӯи ому пирӯзии Толибон мардуми Тоҷикистонро ба 3 гурӯҳ тақсим намудааст. аз роҳбандӣ то бунёди иншооти наву тамрини ҳазорҳо нафар ва ё дар Тоҷикистон ба таҷлили 30-умин солгарди истиқлолият чӣ гуна омодагӣ мегиранд? дар муассисаҳои таълимии Тоҷикистон рӯзи 1 сентябр занги аввал садо дода ҳудуди 240 000 кӯдак бори аввал пушти мизи дарсӣ нишастанд. имрӯз президенти Тоҷикистон ҳангоми ба истифода додани гимназия барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе пешниҳод намудааст, ки минбаъд соли хониш 1 июн ҷанбаст шавад. Эмомалӣ Раҳмон аз вазорати маориф ва илм хост хулосаи худро ба ҳукумат пешниҳод карда заминаро барои ислоҳи санъатҳо фароҳам биёранд. бо таваҷҷӯҳ ба он ки соли нави хониши навбатӣ ҳам дар шароити пандемияи COVID-19 оғоз ёфт, Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ба чанд мактаби пойтахт рафтанд то бубинанд ки то куҷо меъёрҳои беҳдоштӣ риоя мешаванд. субҳи 1 сентябр дар мактабҳои Тоҷикистон соли нави таҳсил бо дарси сӯҳ шурӯъ шуд. соли дуввум аст ки хонандагони макотиб занги аввалро дар шароити пандемияи COVID-19 мегузаронанд. субҳи содиқ фарӯшон омада ҳама лицейро бо хлору бо ҳамаи намуди антисептику вай тоза кардан, дуруст кардан. дар сифо антисептико ҳастанд. хонандагон бо ёрии худашон антисептику вардагӣ. ҳарчанд масъулони мактабҳо аз таъмини чораҳои беҳдоштӣ суҳбат мекунанд, аммо риоя нашудани фосилаи иҷтимоӣ, истифода набурдан аз ниқобҳои тиббӣ ва насанҷидани ҳарорати бархе сокинон ҳангоми ворид шудан ба бинои мактаб ба назар мерасид. худи намояндагони муассисаҳои таълимӣ низ камбуди ҷойро дар баъзе синфхонаҳо тасдиқ мекунанд. дар баъзе синфҳо риояи иҷтимоӣ камтар аст, барое ки хонанда бисёртар аст, лекин дар бисёрии синфҳо чӣ хеле ки дидед хонандагон аз ҳамдигар дур шудагӣ фосилаи иҷтимоӣ риоя шудааст. бузургтарин мактаби шаҳри Душанбе инҷо беш аз 5000 хонанда таҳсил мекунад. мисли чанде аз муассисаҳои дигар на ҳамеша қоидаҳои беҳдоштӣ риоя мешавад. роҳбарияти ин муассиса мегӯянд талош доранд дар ҳамкорӣ бо волидон хонандаҳо ба маводҳои беҳдоштӣ таъмин бошанд. оби ҷӯшомадагӣ ташкил намудаем ки онҳо дар танаффусҳо яъне оби хунук нанӯшида оби ҷӯшомадагӣ менӯшанд. қобҳо бо антисептик хайр ҳама чизе ки лозим буд гирифта додагӣ мешавад. бо мактабам таъмин мекунад. бисёри вақт кадом вақте ки набошад мактаб метиҳад муаллимаҳо инҷо ҳамширои тиббӣ ҳастанд. масъулони маориф мегӯянд барои қабули ҳазорҳо хонанда ба мактабҳо аз қабл омодагӣ доштанд. мутасаддиро равона сохта шудааст ва бевосита бо имзои сардори сароясият маориф шаҳри Душанбе дар ҳар як муассисаи таълимии шаҳри Душанбе шахсони масъул вобаста гардидааст ки ҷиҳати ана ҳамин қоидаҳои беҳдоштие ки имрӯз тавсия аст, хеле ки тавсияҳои пешниҳод гардидааст, дар доираи тавсияҳо назорат бурда истодаанд. дар Душанбе 182 мактаб аст ки дар он беш аз 250 000 хонанда таҳсил мекунанд. нақси меъёрҳои беҳдоштӣ на танҳо дар мактабҳои пойтахт, балки дар муассисаҳои таълимии дигар шаҳру навоҳӣ низ ба назар мерасад. тибқи иттилои расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 4000 мактаб фаъол аст ки дар онҳо беш аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд. оғози соли нави хониш дар шароити пандемияи ҳамагир дар ҳолест ки тибқи иттилои вазорати тандурустии кишвар то ҳол дар кишвар зиёда аз 16800 нафар гирифторони бемории COVID-19 ба қайд гирифта шуда, бар асари бемории 124 нафар фавтидаанд. оморе ки на ҳама ба он бовар доранд ва шумори фавтидагону мубталоёнро низ аз ин беш ҳадс мезананд.
мегузарем ба баррасии дигар мавзӯъҳо. Тасарруфи Афғонистон аз ҷониби Толибон дар Тоҷикистон вокунишҳои гуногунро ба бор овардааст. Чанде пеш Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, гуфт, агар дар Афғонистон борои зур ва бе дар назардошти ҳаққи тоҷикон ҳукумат ташкил шавад, онро эътироф намекунанд. Мардуми оддӣ дар Тоҷикистон ба ин гуфтаҳо чӣ назар доранд ва умуман вокуниши онҳо ба ҳодисаҳои ахири Афғонистон чист? ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ тоза аз Тоҷикистон баргаштааст ва бо сокинон суҳбат карда ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Салом Мумин, ва бигӯ ки мардум ба ин ҳодисаҳои Афғонистон чӣ назар доранду барояд чӣ гуфтанд? бале шаҳло, дар Тоҷикистон дар масъалаи пирӯзии Толибон дар Тоҷикистон мардум ба се гурӯҳ тақсим шуданд. Бардошт аз тақсими сокинон ба се гурӯҳ аз суҳбат бо худи сокинон ва пайгирии назарҳои онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба даст омад. Албатта гурӯҳи аввал равшанфикрон ҳастанд, ки бештар пирӯзии Толибонро шикасти тоҷикони он сӯи руди ому медонанд ва инро хеле бо дард қабул карданд. онҳо Толибонро гурӯҳи паштунмеҳвар медонанд ва бар ин назаранд, ки Толибон аз дигар ақвом, аз ҷумла тоҷикон, ки аксаран зидди ин гурӯҳ меҷангиданд, қассос мегиранд. гурӯҳи дуюм, ки аксаран сокинони оддиянд ва чандон мазҳабӣ ва сиёсӣ нестанд, бештар зоҳирбинанд ва гурӯҳе бо ришу мӯйлабҳои бетартиб онҳоро ба ваҳшат андохтааст. яке аз онҳо гуфт, ки шакли зоҳирии Толибон барояш тарснок аст ва ҳатто аз дидани наворҳои онҳо хушаш намеояд. ин гурӯҳ низ аз сари қудрат расидани диндорон ба гуфтаи онҳо мутаассиб сахт нигаронанд ва тарс аз он доранд, ки онҳо рӯзе гурӯҳҳои ҳамандеши худро ба Тоҷикистон ташвиқ хоҳанд кард. гурӯҳи сеюм мазҳабиён ва афроди норозӣ аз сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистон ҳастанд, ки ба шакле аз пирӯзии Толибон хушҳоланд. ин гуна афрод албатта дар кишвар хеле кам дида мешаванд, вале ба шаклҳои мухталифе назари худро мегӯянд. Мумин, як нав дар ҷомеаи Тоҷикистон хушбинӣ ба ҷабҳаи муқовимати миллӣ зери раҳбарии Аҳмад Масъуд дар вилояти Паншер низ дида мешавад. оё тарафдорони ин ҷабҳа бар кадом асос ба пирӯзии Аҳмад Масъуд умед мебанданд? бубинед шаҳло, имрӯз воқеан дар Тоҷикистон хабарҳо аз Паншерро ҷиддӣ пайгирӣ мекунанд. Паншер ягона вилоят аст, ки ба Толибон таслим нашудааст. дар ду рӯзи охир даргириҳо дар Паншер бо Толибон сурат гирифтааст, вале ҳанӯз ин гурӯҳ вориди ин водӣ имкони ворид шудан надоштааст. хушбиниҳо ба муқоимат дар Паншер низ ба ҳадде зиёданд, ки гоҳо дар пушти онҳо воқеиятҳои Афғонистон нодида гирифта мешавад. Аҳмадшоҳ Масъуд, падари Аҳмад Масъуд, бо дар назардошти саҳм доштан дар оштии ду тараф дар ҷанги дохилии Тоҷикистон дар дохили Тоҷикистон обрӯ дорад. агар бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоиро нигоҳ кунем, даҳо аксу видео ва хабарҳои марбут ба ҷабҳаи муқоимати миллӣ нашру бознашр мешаванд ва зери онҳо даҳо назару пешниҳодҳоро метавон дид. онҳо хушбинанд, ки Аҳмад Масъуд бо дар назардошти он, ки аксари мардуми Афғонистон зидди Толибонанд, ҳатман пирӯз мешавад. оё ба кадом далел мехоҳанд, ки Тоҷикистон ба Аҳмад Масъуд кӯмак кунад? пешниҳоди кӯмак ба Аҳмад Масъуд пас аз изҳороти Эмомалӣ Раҳмон, ки бо сароҳат гуфт, агар дар ҳукумати Афғонистон саҳми тоҷикон нодида гирифта шавад, онро эътироф нахоҳад кард, бештар шуд. бо ду далел ин пешниҳод сурат мегирад. далели аввал ин аст, ки ҳаққи тоҷикон дар Афғонистонро Тоҷикистон, ки худро қиблаи тамоми тоҷикони ҷаҳон медонад, бояд ҷиддӣ бигирад. далели дуввум, ки пешниҳод мекунад, ин аст, ки агар дар ҳукумати оянда тоҷикон ҳузур дошта бошанд, аз ҳар ҳаракатҳои зидди Тоҷикистон аз хоки ин кишвар ҷилавгирӣ хоҳанд кард. муаллифони ин пешниҳод бар ин назаранд, ки Тоҷикистон бо нигоҳ ба ояндаи дуртар бояд ҳатман дар мавзеи худ боқӣ монад ва аз ҳаққи тоҷикон дар ин кишвар ҳимоят кунад. бале, сипос Мумин барои суҳбат. барномаро идома медиҳам. моҳои ахир дар Тоҷикистон омодагӣ барои таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлолият ҷараён дорад. ин шаб рӯз ҳазорон нафар аз кормандони муассисаҳои давлатӣ сар аз донишгоҳ то вазорату қисмҳои ҳарбӣ ба ин маъракаи камсобиқа ҷалб шуданд. Мулораҷаи Бесуфӣ ва Нигораи Фазлиддин дар бораи омодагӣ ба ҷашни истиқлолият гузориш медиҳанд.
3 سال پیش در اینجا بناهای 4 آشانه زمان شوروی بود. حالا جای آنها را بناهای 17 آشانه زمان استقلالیت گرفته است. در نظر است که تا یک هفته دیگر این بناها به استفاده داده شود و به احتمال زیاد رئیس جمهور امام علی رحمان در مراسم افتتاح این بناها شرکت می‌کند. در اینجا آخرین آمادگی‌ها برای افتتاح کردن این بناها به شدت ادامه دارد. مقامات گفتند که تا روز 9 سپتامبر که جشن اساسی استقلالیت است، در سراسر کشور صدها بنا و انشاءات به استفاده داده می شود. مقامات به جشن استقلال همه‌جانبه آمادگی می‌بینند. در سراسر کشور میله‌های بلند پرچم ملی افروخته می شود. در مرکز دوشنبه مجمع استقلالیت و آزادی بنیاد کرده می شود که آن را بلندترین مجمع معماری در پایتخت تاجیکستان عنوان می‌کنند. بنیاد این بناها چون دستاورد حکومت با رهبری امام علی رحمان نشان داده می شود. خود رهبر کشور هم در افتتاح بسیاری از ساختمان‌های نو شرکت می کند. در شبکه‌های دولتی این تدابیر به حیث صلح و ثبات و پیشروی کشور تبلیغ کرده می شود. حکومت برای تبلیغ خود از صرف مبلغ‌های زیاد و وقت دانشجویان و کارمندان دولتی خودداری نمی کند. این تمرین ها تنها دانشجویان و استادان این دانشگاه ها را فرا نمیگیرد و محدودیت فقط در دانشگاه و ورزشگاه ها نیست. چنانه که دیدید راه از آن طرف بسته است و تنها با ماشین های ویژه اجازه عبور کردن میدهند. ما میخواهیم که به مرکز شهر رویم. و اینجا آخرین نقطه که حتی پیاده‌گردان اجازه ندارند به آن طرف به مرکز شهر بروند. در آن طرف ماشین ها سربازان، خدمتچیان دولتی، دانشجویان برای تجلیل از جشن استقلالیت تمرین میکنند و این مشق ها هفته گذشته آغاز شدند و به گفته مقامات تا روز 9 سپتامبر دوام میکنند. به این ترتیب تا روز 9 سپتامبر راه مرکزی دوشنبه از ساعت 18 تا 23 منع است و حتی پیاده‌گردان حق ندارند که از آنجا عبور کنند. چون این وضع ناراحتی بعضی از ساکنان پایتخت را به میان آورده است. اگه برای چی پروبکا اینجا؟ رو محکمه که برای مشروف رفتی سر. مشروف کجا؟ همین مرکز ده. من خوبه همین را بنده. خیلی استقلالیت ها خیلی باید که مشروف کنیم که 6 سر می شود ممکن بعد 9 تمام شود. پیش از جشن استقلالیت چاره‌های بی‌خطری در پایتخت تاجیکستان پرزور کرده شدند. حالا یکی از نشانه‌هایش را به شما میگویم. مهر پشت در ساکنانی که در خانه کسی زندگی نمی‌کند. حالا در مرکز دوشنبه در خانه‌هایی که موقتاً کسی نیست، ناظر منطقوی آمده چنین مهر می‌گذارد و حتی اگر صاحب خانه هم بیاید، به خبر دادن ناظر منطقوی حق ندارد این مهر را برکند. برخی از منتقدان میگویند افتتاح این بناها و معرک‌های پرخرج در جشن استقلالیت جز خودنمایی و خودستایی برای حکومت چیز دیگری نیست. با گفته آنها بهتر است به جای این همه کارخانه‌های نوی صنعتی بنیاد شود تا مردم از غریبی برگردد به وطن و صاحب جای کار شود. اما طرفداران حکومت این همه را رمزی صلح و ثبات در کشور می‌خوانند. با گفته آنها وقتی در افغانستان ناامنی است، بنیاد این همه بناها از آرامی در کشور درک می‌دهد. و خبر دیگر، امریکا برای مرزبان‌های توجیک در ایوان سرحدی کشور با افغانستان و ازبکستان بنای نو خواهد ساخت. سفارت امریکا در دوشنبه امروز در اعلامیه گفت پس از انجام ساختمان می‌توانند مرزبان‌ها و عائله‌هایشان را جایگیر کنند. قرار است سنگ اساسی بنای نو را در آغاز سال 2022 بگذارند ولی خرج آن را اعلام نکردند. بینندگان عزیز، این مطلب آخر برنامه امروز است. تشکر از شما که تا این لحظه همراه ما بودید. خبر و گزارش‌های دیگر را چون همیشه میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org بخوانید. گزارش‌های ویدیویی و نوارهای روز در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب گذاشته می شود. فردا با خبرهای نو در خدمت شما قرار میگیریم. خود را احتیاط کنید از آن و خدا نگهدارت.